Худо куҷо шуд ин қадар дер кард? Ин духтар нағма мекунад, а? Ана ҳамин хел, Ҷаҳонгирҷон. Боз ҳамун ошнот мода як ҳафтаина дар кор аст. Не, не. Ака ман чӣ хел туда бафаҳмонам? Ту духтари ба ақл. Охир бай вақт шуда. Ина худат медонӣ ки байра вақт шуда мошин зад, бари камакак ақлаш дар ҷош набуда, ту гапи мана мегирӣ. Боз ӯ мардак ақлаш дар ҷош ай, ақли солим дора, мошин харида, ӯ такси таксалат карда гашта дар мешавад. Ӯ гапи мара дига куҷо мегира? Ина худат дар духтари ба ақл фикр кунӣ. Дига гапи мара ӯ куҷо мегира? Боз ӯ ба кору роҳи худ шай, ӯ ба зиндагии худ шай, ӯ мошин гирифта, таксалат карда гашта. Дига гапи мара куҷо мегира ӯ? Ӯ бурга бо гапаш яктар. Ӯ гапша ту тана мекунӣ ҳеҷ вақт. Дига ки ман дига қати авлод сарбасар шидан намехоҳам. Ман чӣ хел бо мерам шуд? Ман намегӯм ки ҳамхелӣ. Манам як коре ки ҳал намеша, ана мекора, ҳал намеша. Бахшиштам. Хай ягон илоҷ кун. Э, дига чӣ илоҷ кунем охи? Дига тамом ина инами ман, инами ман мурдагиам тамом. Дига гапи ман бояд умуман намегзара. Ина ман мурдагиам тамом. Ин масъалада дига метавонӣ дига қати ман гап назанӣ. Тамом. Хай илтимос. Э, Асалҷон нагӯ. Асалҷон нагӯ ки ман ин корта ҳал кардан наметавонам. Ман Асалҷон нагуфтам. Ман илтимос гуфтам. Асалҷон нагуфтӣ? Не. Э, ман хай гирифтам гапта дига хел фаҳмидам. Ҳамин иш қалби гап ки ман ин кори хита буд кардан наметавонам. Инами ман хуб, инами ман мурдагим тамом. Гапи мара умуман намегирам. Умуман намегирам гапа. Ина ман мурдагим тамом. Хай, ҳама хел бобо. Мегӯ ягон илоҷаш нест? Э, ман чӣ илоҷ мекунам? Гуфтам ку, ӯ гиргака гапаш якта. Ӯ гапи ӯро то ҳозир ҳеҷ кас дута кардагӣ нест. Вай не гапи момаша мегирад, дига не гапи мара, вай адами зиндагӣ худша. Ягон хизмат боша ина магазини мода. Ягон нижний бельё мегирӣ, марҳамат. Чӣ? Ин раҳматномаи мо барои кори будкардагӣ. Бо насиб бошад, 500-таи дигаша пага дар телефонат мегузаронам. Как ҳар вақт. Дар телефону мегузар? Э, дар кор набуда гухи. Чӣ бой хеле кади ту? Ака мо ту нав ҳамкор нестем, ку чанд сол шид кор кардистем ухи. Дар кор набуда, хай ай дудам рои мондагиша бо дар телефону парту хаю. Ҳа, сари масъала бем чӣ гуфтестави ту? Ошнота охи гургака? Ҳа, гургака ӯ барвақт намегӣ ки охи ман гургак. Э, ман ҳамин гургака ку зада зада мегирим ёро. Ту як бор барои ман гап намезанӣ ки гургак бода дар кора. Чанд қайда дар кораи туна? Як ҳафтаина. Э, як ҳафтина? Ман ҳанӯз ҳафта мебарем ша. Э, хай як ҳафтина мебарем, як моҳа мебарем, э, як сола бубарем ша. Ина об тумуш кардум. Як сола бубарем ша. Ки гуфт ки гургак гургака як гапаш дута намеша? Э, оле ман намурдам. Мо фаҳмидем ки Ҷаҳонгир мурда. Касе ҳамин гапа гуфта ку меорам дар пеши накалени меғирта. Э, вале ман мурдагӣ нестам, ман зиндаем. Ҳамин гургака бо як гапаш дута нест. Ки мега ҳамин гапа як гапаш дута намеша? Э, ман ку лағат чап карда мегирим меорам пеши ту. Тамом, корот ҳал. Гуфти як рӯза дар корам, э, ҳафтина дар корам, пагадам. Пагада як рӯза дар корам гуфтиям. Э, парво накун. Кор ҳалай. Лекин турам дар гап шад, гап шад, садқачам гап задан мегирям. Хел тира дил шеста, хел хафои кору чап. Пагада моро интизор шед. Хай раҳмати калон, майлаш ҷавоб. Пагада моро интизор шед. Хай. Неки вай. Хай, хоб. Э, ҳамин порахӯрӣ риёкорӣ меган хуб нест. Пули калоне 500 сомон чӣ хел намегирӣ? Ду данта бояд меган ду данта бигир, за данта бигрез. Ҳар ки ду данта чӣ хел намегирам? Ин я ризқа, я насиба. Насибаро пеш по кардан накор нест. Гиргака ки зан задан накор, гиргака. Э, вирус! Вир! Боз ин хапас беган меша, бигир ҷора тоза кун. Теск, теск. Бо чӣ мегуфта боша? Ассалому алайкум. Акаҷон, илтимос зудтар аз ҳамин ҷо равем. Чӣ? Илтимос зудтар аз ҳамин ҷо равем. Ма медонед чӣ, апа? Ҳозир ма вақти танаффусӣ дорам. Ма бояд хӯроки шабонарӯзима истеъмол кунам. Баъд дертарак мерам. Ма ҳозир рафта наметавонам. Шӯхӣ мекунед? Илтимос маро аз ҳамин ҷо гирифта баред, шумо таксистед ку? Ма таксиам, медонам, не ки барои зуд рафтан ма вақт надорам. Агар вақт дошта бошед, хай бесен ма хот-дог ма мехӯрам ба мерем. Э, ман вақт надорам. Илтимос акаҷон, маро аз ҳамин ҷо гирифта баред. Форат бест, нафорат бира. Ихтиёр да дастат. Намеравед? Не. Аниқ намеравед? Не. Уф, ну и тормоз. Рост мегӯй. Пом да тормоза. Акаҷон, илтимос маро аз ҳамин ҷо баред, аз ақиби ман касе меояд. Ман тормозум ку, бира ягонта скорост, бира ягонта газ шаб ё. Ман намерам иҷо. Агар ҳозир ман фароям, вай мардак маро мебинад. Бо пули кира дизидӣ? Ӯ мардак барои чӣ тира кофтеса? Ман пули ягон касро надуздидам. Ман намедонам вай чаро аз думби ман меояд. Ман аллакай хот-дог ма шикастам. Ман як хот-доги нав мехарам шумода. Чанд қадар ки хоҳед, ҳамон қадар мехарам. Фақат зудтар аз ин ҷо равем. Акаҷон, акаҷон, илтимос, илтимос аз ҳамин ҷо равем. Илтимос, акаҷон, маро баред. Хай майла. Э, намемонанд, э, намемонанд, ҳарчи ба зур бихӯрӣ. Ай, тирезаро чаро кушодед? Тирезаро вуй кад мошини худ ма ёхимон я ҳавои тоза Наход дар ҳамин хунукӣ тирезаро кушоед. Акай шофёр, Абдуҷалил, чӣ меравам бача? Ассал, чӣ меравад бача? Ҷигар та бихӯрем, намун. Любой ҷоша, любой ҷоша. Ҳей, ака, ман ба шумо гуфтам ку, ман бо шумо вақти шиштан надорам. Мара дар хона апам интизорай. Агар ман медонистам, ки инҷа чунин ҷоай, ман дар ҳаётам инҷа намеомадам. Фаҳмо? Эй, оли бе тари сарусима кишо мерая, бача, драв мерая, чӣ кор мекунед? Э, ронанда, илтимос рафтем? Оли ман гам абу накардам, ту кишо мерая? Балғозанад. Ту чӣ қад сарусима аввал мара хушрӯ нигаҳ ки? Ба як фикр ки? Оли мехоҳӣ бираи, дасти бобош халос намехӯри, бача. Ба ман дер шуда истодааст. Ман гуфтам ку бо шумо вақти суҳбат карданро надорам. Ман фикр пикр намекунам. Илтимос аз ин ҷо равед. Вақти маро беҳуда нагиред. Мера бо дугона чӣ мешава, бача? Тари намешава. Э, ака, ман ба вай дугонам умуман кор надорам. Вай ақлаша хурд аст, ки дар ин хел ҷойҳо бо ин хел одамо мешинад. Илтимос дастатона гиред, мо равем. Илтимос. Оли бе як минут бес, минут бес. Акай такси бе. Истоди, тенҷи. Акай такси. Як дақиқа. Намера дидӣ? Намера бигӣ, значит, дар кор нест, асалака ку, асалаки мара. Ҳамеша то рӯза то лубои ҷура мега мегирӣ мебарем. Мара бини гӯри фаҳмидӣ? Гап нест. Значит, дар кор нест. Значит, дар кор ки набоша. Асала мебаре. Асали тра ака, гап нест, ба ки ҷое бага мебарам. Кара мебариш, фаҳмидӣ? Любой ҷое бага ака мебарам ша, гап нест. Асал хит кардӣ, короче бад намезанад. Қабул ай, қабул. Майла ака боши, хоб. Ҳайка, ҳайка акаҷон, илтимос. Майла, мерем. Ой ҳама беқарорам, ҷуз ту ёр надорам, ту омадӣ ба зиндагим шудӣ дору надорам, ғамам нест дига бо ту. Ана акнун аниқ рафт. Акаҷон, ягон ҷо ҳамин ҷоҳо истед? Чихе? Ки ҷо? Ягон ҷо истед. Ана ҳамин ҷо. Мешавад. Ҳамин ҷа? Ана ҳамин ҷо. Аниқ? Ҳа, аниқ ҳамин ҷо даман кунед. Ҳо, гуфтӣ Зарафшон мерем ку? Не, не, Зарафшон намеравам, ҳамин ҷо истед. Ина. Ташаккури зиёд, акаҷон. Он тарафашро бо автобус меравам. Акнун пуламро диҳед. Гуфтам ку он тарафашро бо автобус меравам. Чӣ? Пуламро диҳед. Хонаи мо он қадар дур нест. Ду истгоҳ он тараф аст. Ман метавонам бо пойҳои худам равам. Шуморо ташвиш надиҳам. Чӣ фикр мекунед? Пуламро диҳед, ба шумо роҳи сафед. Шӯхӣ дорӣ? Чӣ хеле шӯхӣ? Чӣ тари пули ту? Ҳозир акак ӯ мардак пул дод. Гумон мекунӣ ки ман надидам? Чӣ фикр мекунӣ ки ман курам? Пули ту? Пул мул нест айтада. Чӣ хел пул нест? Ҳозир акак 100 доллараро барои ман доданта. Гӯш кун, пул мул нест айтада. Чӣ хел фаҳмидӣ? Мардак мара пула дод, гуфта ки мардак мара пула дод, гуфта ки ҳамин ба ки ҷура мехоҳам, ба ҳамун ҷура ба. Мара гуфта ки даже сдачи нате. Мара нагуфта ки агар нарафт бигардон пул ҷабте. Чӣ хел намедиҳӣ? Вай мардак ӯ сума ба хотири ман дод, ба хотири ки ман дар мошини шумо шиштам. Ай сабабе ки ман дар мошини шумо намешинам ба пои худам хонамон мерам, шумо бояд пула ба ман баргардонда диҳед. Намефаҳмӣ? Ман ба мошини шумо рафтан намехоҳам. Ҳей, чашмаки ману чашмаки ту накун, пула де, дер шуд. Чӣ хеле дер шид? Эҳ худо, шумо гапа намефаҳмед. Ман гуфта истодам ку дер шуда истодааст. Дер. Чӣ хеле дер шид? Ана ҳамин хел дер шуд. Хай дер шид бира. Чӣ? Ту пули мана гардонда доданӣ нестӣ? Э духтар, гӯш ку, ман ту дар роҳи сафед, ман ту ягон хел пул мол гирифтагӣ нестам. Дава. Чӣ хел пул нагирифтӣ? Чӣ хел роҳи сафед? Вай мардак пула ба хотири ман дод. Ӯ мардак мада пула додагиай ку, ту мада пул надодай, ман ту пул гирифтагӣ нестам. Ба ӯ мардак мара нагуфта ки то ними раҳа рафт, ман ки пул шаб гардон битеш. Ӯ мара гуфта ки ҳамин бигӣ ба ки ҷое мехоҳам ба ҳамун ҷо раба. Ту наравӣ, и проблемаи ман нестай, ту ира хушрӯ бидон. Дарди сари ман накӣ тари корота. Ба ҳамин қа мерафтай тамом агане дигар аз бори зиёдтӣ накӣ. Яъне гуфтане ки пула наметӣ, а? Нестай пул мул, ман ту ягон хел пул нагирифтам. Бира ҳамун мардака фарёд ки ман дасти ҳамун метам. Ну и нахал. Раҳмат, аз шумо ёд гирифтем. Ба мара дерчид, гуфта иҷа мешинӣ мехӯрӣ, уҷа мешинӣ мехӯрӣ, шикамат сер шид, мегӣ мехезм мерам, ту кира фирев мекунӣ, дамай тари гапот намегузара. Фаҳмо, ёдат аст, синю марда гуфтӣ ки агар дар кор шавад то саҳар мегардонам, ша ҳамин хел не? Мегардонам, гуфтум, ова, ба ёд май. Мегардонам, ова, некен пул мул нестай, пул нагу. Гап нест, майлаш. Агар дела на принципе бошад, пас ҳамин хел мекунем. Ҳай ку рафтем. Метавонӣ равем, ман омодаям. Записро сар додум. Съёмка кардеси? О. Салом. Хуш омадед ба канали Ҷумаев ТВ. Ногуфта намонад ки кинои аз шаб то саҳара меҳмони нохонда сеюм сезон дар канали мо оғоз мегардад. Акмал, бе ман гапа сар кунам, ин кинои ман ку. Салом алейкум. Бес? Ин киноро ман 80% режиссёрӣ кардагим. Чӣ кинои хати режиссёрӣ ҳам карда бошӣ, киноро дар ту споридаам бошум, бе ман ҳами охири гапи дар кинои хидм гав занам ахала. И ту дар кинои овораи ишқ вай нестай ку ту да. Шинос дора? Мушкили зиндагӣ. Саҳнача нести, кино ай кино. Салом алейкум. Бес ту дар Душанбеи. Барномаро ҷазир мекунӣ хаб. Салом алейкум тамошобинон, подписчикон ва мухлисони филми Меҳмони нохонда. Гиргали шумаем Акмал Ҷумаев. Бояд ман гап занам, кинои Меҳмони нохонда. Сеюм сезонош. Худо розӣ боша. Киномуш ай шаб то саҳарай. Ба изогии Худованд ҳамин киноро мо буд кардем ва ба Ҷумаев ТВ, яъне Акмал Ҷумаев споридем. Дар рӯзҳои наздик ё кайда аниқш Акмал? Киноро 20 апрел дар ҳамин канал метавонед тамошо кунед ва сабаби дер шуданашро Алишер бо гап мезанад. Сабаби дер шуданаш бори ма шид, бахшиш мо дар соли нав гуфтем, ин моҳ гуфтем, вай моҳ гуфтем. Хайр, бас ки саломатим соз набуд, ҳама овозоша партофта буд, овозои ман монда буд, озвучка дубляжаш дер шид. Худо розӣ боша, ин тарафаш ози ҳама сада, як 10% монда ки аллакай хиёл мекунем ки мо буд мекунем. Чӣ хеле ки шумо бисёр навистен, комментарияда, дигар чизда, директда нависен, инстаграмда, дигада, ин нависагиҳои шумо ҳамин та холиву хушк холӣ нест, дар осмон нест. Албатта мо ӯро мехонем ки гуфтен ина айни замон бародарони ғариби мо ҳастанд дар Москваву дар дигар ҷоҳо, ки мегӯянд айни замон карантинай, ҳама хонадай, ҳамин кинотона партоен, камам боша тамошоша кунем. Иншоалло худо хоста боша ки барои ҳамин суханҳои шумо, дархости шумо мо ҳаминро тайёр кардем. Иншоалло пешниҳод мегардонем. Марҳамат, анаки 20 апрел, яъне 15 рӯз пас меша, чанд рӯз пас бидроен дар канали Ҷумаев ТВ подписаться кунед, интизор бошед, тамошо кунед. Хай ба комментотонам бинависед, хай мебинем да худо хоста боша кани чанд кас ждат дошта ҳамин киноро. Ва ногуфта намонад ки 4-5 рӯз пеш мо премьераро мемонем ва классро ҳатман монед ва комментариҳои худро нависед, мо ҳатман мехонем ва ногуфта намонад ки ҳатман бо мо бошед. Куҷо кадом кнопкаш буд бояд мекишт? Кадом кнопкаш буд? Киштӣ? Не, кадом кнопкаш буд наёфтисам шоҳӣ. Мегӯ ки винетка гирифтаст. Кадом кнопкаш буд? Кадомша зер мекардӣ? Камера. Ина.